ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ба WhatsApp рой кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба WhatsApp подлиса кунем. марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар боғпарвар, яъне ки деҳаи Чағал мешавад. номи пешинаш деҳаи Чағал. масоҳати заминаш 8 сотих замин аст ки 3 дар хона кардаги тавра, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отделни дорад. дарахтони мевадиҳанда ҳаст. об дар дуруни хона ҳам аст ва дар дуруни баниам аст ва дар дуруни хунишам об ҳаст, яъне ки дар се ҷо об дорад. гирди хона маҳкам аст. ремонти замонави ҳамаи маҳсулотҳои зиндагиш дар хона оварда мондагӣ аст ки хона навсохт, ремонти нав даврӯза ҳамаш часпондагие. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки бозам муомила ва яъне ки савдо мешавад дар назди хона. сароошон дӯстон, ба кадоми шумо агар ҳамхи хона лозим бошад, рақамошон аст, дута рақамошон ҳар дош кор мекунад. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада бештар маълумот гиред. марҳамат, занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Боғтар, дар Қурғонтепа, дар ноҳияи Заргар, пеши заводи ғишт. масоҳати заминаш 6 сотих замин аст ки 3 дар хона, қатъя калидорчаш кардаги тайёр аст. отделна аловхона ва газхона, дегдонхона дорад ки гирди хона аст, маҳкам аст. обсӯ дар инҷа бепроблема. дарахтони мевадиҳанда, ремонти хона средни барои зинда кардан 100% мешавад. рӯи ҳавли шебен рехтагӣ аст. ҷои нағза мега соҳибшон сароошона мега бо нархи дастрас фурӯхта мешавад. дӯстон, бо нархи 120 000 сомонӣ. ба кадоми шумо агар лозим аст ҳамхи хона дар шаҳри Бухтар, ноҳияи Заргар, 120 000 сомонӣ ки бозам муомила мекунанд. дар ҳамин рақамошон имо WhatsApp пайваст доранд. ба кадоми шумо агар лозим метавонед дигар маълумота гиред. марҳамат дӯстон, шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, замин, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш, барои реклама доред, хоҳем фурӯш дар мондан, метавонед ки дар номераи имо WhatsApp рой кунем. маълумота қати сураттош мо дар видеои оянда фурӯш да реклама мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем фақат лайкот намонед ва видеонавори моро то охираш тамошо кунед. чӣ хона ки ба шумо дар кора нависед, албатта мо дар видеои оянда пешкаш мекунем хонаҳои гуфтагии шуморо. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Уяли, дар деҳаи Пахтакор гуфтагӣ аст соҳибшон. масоҳати заминаш 10 сотих замин аст ки 2 дар хона кардаги тайёра ки времека, якта калидор, ошхона, ҳаммом, дегдонхона ва аловхона, ҷои оғили калон дорад. дар дуруни хона об аст, оби качайка аст, бо калидор ҳам дорад ки отделна ошхона ҳамаш ҳаст. гирди хона полни худ маҳкам, оби качайка, яъне ки оби менӯшиданӣ ҳаст. дӯстон, бо нархи 190 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ба кадоми шумо агар ҳамин хона лозим аст, хонаи тайёр аст, зинда карда мешавад, гирдаш маҳкам, метавонед ки дар рақамҳо поя муда занг занед, бештар маълумот гирем. боза муомила мекунем мега соҳибшон дар ин рақамошон, яъне ки димнашда WhatsApp ҳам пайваст доранд. марҳамат, занг занед, бештар маълумот аз соҳибашон гирем. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, дар Ромид гуфтагӣ аст, назди роҳи Душанбе, яъне ки наздика мега ба Душанбе 30-35 минут роҳ аст то Душанбе, яъне ки то Главниша. замин масоҳаташ 6 сотих замин аст ки уже 5 дар хона духтагӣ аст ки уже деволош бардоштагӣ аст, сохтмонош яъне нимкола мондагӣ, яъне ки 50% дӯстон. сароошона фурӯхта мешавад бо нархи 161 000 сомонӣ. ба кадоми шумо ҳам хеле лозим аст, ҷои нағза мега, ҷои туричизикай, ҷои лаби дайра мега, мисол ҷои нағза барои дача як хона кардан. марҳамат, дигар маълумоташа аз ҳамин рақамҳо метавонед гирем. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Шоҳ Мансур гуфтагӣ аст. айнактарша нагуфтиян.
Якхонага квартира ки духонагаш када мега соҳибшон дар нуҳум ошуна қарор дорад. 40 квадрати метр ки дар нуш калон аст. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термос, кондитсионер, телевизор, мебело ва абои нав задаги ки ремонти нав замонаги навастройка дом аст. Яне ки намедонам ки лифт дорад дора ишагон чӣ гуфтам мумкин дошта боша. Бардор хай кадом метавон агар маъқул када бошад метавонем ки бо бештар маълумот гирем. Нархаш 260,000 сомония. Кадоме мехарам мега бештар маълумотро ба телефон худчон мефаҳмонам. Бардор марамат дар рақамо поёмда занг занед бештар маълумотро гирем. шумо агарам хали квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, чизе ки барои фурӯш доред, мошина метавонед дар номери имо васаб рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ноҳияи уртабоз гуфтагӣ аст. пушти мактаб мега аз бари мактаб мега ҳамин замин қарор дорад. 4 дар хона мега проектҳои нав фундамент рехтагӣ аст. бо 3 та дега хонаи варемега қариб 7 дар мега фундаментош рехтагӣ аст. гирдчам фундаментҳои гирдаш полни худ рехтагӣ аст. дар инҷа оша одамо зиндаги кардаиста мега соҳибро срочно мега сум дар кора мега заминам фурӯш намуда бо нархи 58,000 сомонӣ. дӯстон ба кадоми шумо карам хел замини холӣ бо фундаментош агар дар кор бошад метавонем ки дар ҳамин рақамҳои поён буда занг занем бештар маълумотро гирем. дар инҷа об свечам ҳаст мега хай бо намедонем як бор дига аниқ кунем маърамат яъне рақамҳошон аст метавонем бештар маълумотро аз худашон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино дар гипразем гуфтагӣ аст соҳибшон. якхонага квартирае ки не ки духонагаш кадаги мега хай бо намедонем як дона сурат дошта дар шашум ошона қарор дорад ки 40 квадрати метр. об светаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, кондитсионер мега дорад соҳибшон. ремонти нави замонаи пеши лави роҳ аст. бардор срочно фурӯхта мешавад мега бо нархи 270,000 сомонӣ. ба кадоми шумо агар ҳамихе квартира лозим бошад як дона сурат дошта метавонем ки дар рақамҳошон занг зада бештар маълумотро аз соҳибашон гирем. дӯстон аз шумо хоҳиш меоменам ки фақат лайкотон намонед ва имконият бошад видеонавори моро дар имо ватсаптон силкаша поделиса кунед. ба шумо чӣ хонаи замини квартира ки лозима нависед. албатта ки агар мо ёфтем пешкаши шумо мекунем фақат шумо дастгирӣ кунед лайкотона фаромӯш накунед меҳнатҳои моро қадр. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯда ки дар повороти ёбон гуфтагӣ аст соҳибшон. маҳсулоти заминаш 6 сотих замин аст ки як дар хонаи варемега кардагӣ аст ки хона нимкола аст. коробкаи худатон далиша соз мекунед. бо нархи 69,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки срочно мега пули банк дорам мега хонара мега фурӯш намуда бо нархи арзон. ягон мошинам бошад мега метен мега меша агар ки мошин бошад бо ягон болиштиам бо зури бадоша хай вариантҳои алишӣ ҳаст. дӯстон ба кадоми шумо агар ҳамин хел хона яъне ки коробка дар кор бошад қатъи заминаш метавонед ки дар рақамо поёмда занг занед бештар маълумотро гирен. хона мега ҳуҷҷатош 100% мега дар инҷа об светрам ҳаст. маърамат дига маълумотро аз худашон гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар вайни гарадо гуфтагӣ аст соҳибшон пеши заправкаи фароз. духонага квартира аст ки дар нуҳум ошуна қарор дорад яъне ки доми ошуна аст ки дар нуҳумаш қарор дорад. 59 квадрати метр ки об светаш аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни ванна мега аст. дуруни хона мега дароншо калонкалак духонага мега 59 квадрат қариб 60 квадрат. бо нархи 280,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам муомила ва савдо мекунем мега дар дуруни хона ҳамаи шароитош муайян аст. ремонти нав яъне ки ҷой нағза мега нашуд лифтш ягон чӣ гуфтагӣ нест мумкин ки дошта бошад вале ки нуҳум ошуна аст. дӯстон кадомитон агар мехаред ё ки ягон маълумотша нафаҳмида бошед метавонед ки дар рақамо поён буда занг занед аз худашон маълумоти бештарша гиред. шумо агарам хали хонаҳои фурӯшӣ замин квартира мошин чизе ки барои фурӯш доред дар номери имо васаб рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи чашмасор гуфтагӣ аст яъне ки бешблоқ ҳамихел маълумот аст. деҳаи чашмасор бешблоқ ҳамихел маълумот. масоҳати заминаш 12 сотих дар документалия мега не ки ин хел 20 сотиха мега асосӣ мега 12 сотих дар документалия мега соҳибшон. 4 дар хона кардаги ки дӯстон дароншон шикатур кардаги хона коробка аст. шикатур кардаги аст фақат ҳамун рангу бор ҳамихел корош мондаги ҳаст. дар инҷа об свет дорад мега дарахтони мевадиҳанда яъне ки ҳамаш
қоида мегӯяд сароишон фурӯхта мешавад. 4 дар хона якта калидор дорад. Бо нархи 150,000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мешавад. Вариантҳои алишам дорад. Ягон мерседес боша мега ба мерседесҳом алиш мекунад мега соҳибшон. Кадоми шумо агар мехаридед ки алиш мекунед, рақамошон дар поини видео маромад дига маълумотро аз ҳамин рақамош метавонед гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар наздикии бозор гуфтагӣ аст. Ба бозор хело наздик ай. Доми советски ду ошона мегӯяд соҳибшон. Якхонага квартира аст дар якум ошона. Қарор дорад 25 квадрати метре ки ду ошона дом аст. Об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, мебели нав ва кресла, диван, абои нав, яъне ки ҳамаш шароитҳои зиндагиш муҳайё аст. Яъне ки нагуфтем ки бо чизи чораш фурӯхтам ё ки бечиз инча гуфтагӣ нест. Дӯстон, яъне ки ҳамаи шароитҳош муҳайё аст наздики бозор. Бо нархи 150,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Бозам савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. ҷои нағз аст, яъне ки дуруни шаҳр ба наздикии бозор. Маълумот дар рақамҳо поён буданаш занг занем, бештар маълумотро аз соҳибашон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа дар кӯчаи Гогл, яъне ки Гогл намеда наздики Сомонӣ. Духонага квартира аст дар 4 ошона. Қарор дорад 48 квадрати метре ки об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отдельни ванна, ҳамаш қоидави аст. Доми нав аст, ремонтшам нави, яъне ки сода барои зиндагӣ кардан пеши наздики донишгоҳ. Бо нархи 240,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. Кадоме ки мехарад дар назди квартира фақат одамони харидор беҳуда занг назананд. дӯстоне ки аз шаҳри Бохтар бисёр квартира мепурсад. Ин агар ки ба шумо ҳамин вариантош мувофиқ бошад, метавонед ки дар поини ҳамин рақам, яъне ки дар поини видео номашон аст, метавонед дар ҳамин рақамҳо муроҷиат карда бештар маълумотро гиред. Фақат шумо лайкота намонед. чӣ хонае ки ба шумо дар кор нависем, албатта ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар территорияи райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. дӯстон, харидмедоро бо аниқтар маълумот ҷамъ мегирем. дар территорияи Кӯлобай маҳсулоти заминаш 4 сотих замин аст ки 3 дар хона кардага ки даруни хона мега ремонти средни дорад мега барои зиндагӣ кардан мешавад мега соҳибшуда калидорчам дорад. дар инҷа об свечам аст, ҳуҷҷатҳои хона мега 100% хай сарошона фурӯхта бо нархи арзон 60,000 сомонӣ ки бозам савдо мекунем мега дар назди хона. ба кадом бардорем ки аз шаҳри Кӯлоб хали хонаҳои арзон пурсида, ин вариантҳои хуб ба шумо метавонед ки дар рақамҳо поён да занг занем, бештар маълумотро гирем. бозам мега муомила мешавад. рақамҳошон да занг занем, бо қадишон гап занем. шумо бардор агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира, мошин, мағоза чизе ки барои фурӯш, барои реклама доред, метавонед маълумотро қатъи сурatoш дар номери имо ба ҳисаби мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯш да рекламада мемонем. ин буд ки 12 хонае ки ромон кардам. мо тага бо хуш кардем, аз тага 13 хона шуд пешкаш шумо кардем. то видеои оянда. худо нигҳбони ҳамаи шумо.